Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародаро, имрӯз рӯзи Саиди Ҷума, рӯзи Саидул Айём, рӯзи авфи гуноҳҳо, рӯзи ҳаҷи мискино. Ба ҳамаи мардуми сарбаланди Тоҷикистон, ба ҳамаи мардуми мусалмон ин рӯзро табрику таҳният гуфтанӣ ҳастиму Аллоҳи меҳрубон ҷомаи мехондагии моро сабаби авфи гуноҳҳо, сабаби барои рост ҳидоят шудани мову шумо насибу рӯзӣ бигардона. Аллоҳу акбар. Бародаро, имрӯз оиди намозҳои ҷума фикрҳои худма баён мекунам ба шумо. Бахшиш, ки ман айнак мондам, чашмом дар мекунад, бисёрро пак мезанам, барои ҳамин айнак мемонам. Баъзеҳоро намефурам, мега, ки ту чи, бобо, айнак мемонӣ? Хай, ман ҷавон нестам охи, ки мисол айнак намонам, мисол катагӣ кунам. Умуман, айнак мондан ҷои катагӣ нест, ҷои ҳимояи мисол чашмои хута ай нури офтоб, ай шамол, ай миё. Хай, рӯз дар бораи ҷума гап заданӣ ҳастам, фикрҳои худро баён карданӣ ҳастам ва ҷумаро ман як дарси зиндагӣ мегӯм, дарси зиндагӣ мегӯм. Яъне ки мерам намозҳои ҷумъада ман иштирок мекунам. Имрӯз, иншаалло, ба амри Худо, намози ҷумъаро дар ҳамо хоб калонтарин масҷиди Тоҷикистон, яъне масҷиди Қатар меномем бояд, ки дар бораи ӯ таҳҷои масҷид, дар бораи масҷид бунёд шуда ман бисёриҳо видео кардагиам. Ана мехоҳам, ки ҳамонҷо да бирам бихонам. Агар Аллоҳи меҳрубон хоста бошаву ризо шуда боша, иншоалло, ман хидмат ҳамонҷо мегирам. Хоб, яъне ки намозҳои ҷумъа дар давраи ҷавонии мо чӣ тавр буд? Шумо мегӯем, бобо, ана зеб неметӣ, бобо, вай неметӣ. Охи, бобо ай давраи ҷавониш гап мезанад. Бобо ай даврае, ки намозҳои ҷумъа мешид, намозҳои ид мешид, аз ӯ давраҳо гап мезанад. Бобо аз пастию баландиҳои зиндагӣ гап мезанад. Бобо аз пайраҳаи тай кардаи худ гап мезанад. Шумо ҷавоно, бовар кунед, мерен, нигаҳ мекунем, аксарияти намозхоно ҷавоноанд ва нигаҳ мекунем, ҳамин ҷавоно бисёр мисол нисбати пиро вай дорад, ноҳурматӣ мекунанд, эҳтиром мекунанд. Барои чӣ, намедонам. Ё ки бадшун мехела, ё ки намефорошун, ки ҳамин пиро бошанд. Шуморам сабр кине, шуморам молиам пир мешавед, намхел ранги мо. Шуморам ба қиссаҳо нақл мекунем, ба ҳам давраҳои кӯдакитона, ба ол 50, 60, 70 сол умр ки бине, ӯ соло бо тамоман дигаргун мешавад, бо ҷавонои нав пайдо мешавад, ки шуморо бо инем хел мисол масхара мекунад, потум далави гур мега. Ҳамия шумо ҳеҷ вақт ҷавон намемонед. Худи дирӯз дар масҷид будам, масҷиди хоб Сияриён, яъне ки пушти доми Сияриёнда як масҷиди бениҳоят масҷиди хушбоду ҳаво ҳастад ва мада чиш маъқула. Ҳар вақте ки ман усо гузар кардам, намоз мехонам ва мада таҳоратхонаш бисёре бад маъқула. Як ҷои хушбоду ҳаво, тамоми шароитҳо ҳастад дар уҷа, беҳтарин ҷоеда, беҳтарин ҷо. Мехоҳам, ман ҳатман бирам ҳамуҷа, як таҳорати тоза мекунам. Дар ҳамуҷа будем ва уҷа об мехӯрдем. Як ҷавон омад, ҷавон омад, но қати як бародар дига суҳбат мекардем, салом алейк кардем. Гуфт: «Бобоҷон, созитен?» Ман гуфтам: «Шукр, шукр, нағзтен». Гуфт: «Бобоҷон, бахшиш». Ман гуфтам: «Чо карда, чӣ гап шуд, тенҷия?» Гуфт, ки ман тура бисёр гапҳои қабеҳ мегуфтам, гапҳои қабеҳ менависондам, бахшиш. Ба ки Абраҳам пурсид. Абраҳам гуфт, ки э бобо, гуфт, ҳамаро бахшидагия, гуфт, ҳамаро бахшидагия. Абу ҷавон вақте ки намози пеш, баъди намози пешин буд, намози пешина хондем, ҷавон мисол дидай, дили вай мулоим шидай. Барои чӣ? Ни қадар намоз мехонӣ, қадар мусалмон мегӯ, дили мулоим надорен шумо, дили бекинаву беолоиш надорен шумо. Барои чӣ? Барои ки намози хондагии шумо рувакия, намедонам чия. Намози шумо ба роз, ба розу ниёз ба Офаридгор ҳаста ё неста? Офаридгорро мешиносӣ ту? Ваҳдонияти Худоро мешиносӣ? Ин мардак пушемон шида, гуфта: «И оқибат мурданай, оқибат пир шидан мурданай, як хел одамо пир ношида мемиранд. Биё, дар ҳамин дунё мисол ҳамдигар бахшӣ кунем». Хуш ба ҳоли он ҷавоне, ки мисол омад: «Бобо, бахшӣ». Ман гуфтам: «Ҳазорон бор бахшӣ кард». Бахшидам, гуфтам, тира ҷавона. Не ки шуморам ку Аллоҳи меҳрибон, офаридгор, бахшандаи меҳрибонай, бахшандаҳоро дӯст медорад. Шуморам инма ҳоли ҳозир гапҳои қабеҳ нестед, ман бахшидам шуморо. Абаша шукрона намекунед, шукр кинене. Рӯзҳои вазбинтарина мо гузарондагием, ҳамқае ки ҳамин байни роҳ, байни мурдану байни зистан буд, ҳамун роҳро мо тай кардем, омадем. Хоб, яъне намози ҷумъа. Хоб, инами ҳоли ҳозир, мисол, ман хестам, кор мерам, мисол, намози ҷумъа мерам, ай ҳозир тайёрӣ мебинам. Мисол, риш дорам. Аки барои риша, мисол, барои риша хеле шунаҳои чӯи майдак намеша. Ман хеле шунаҳои калон дорам, дандонҳои калон, дандонҳои майда, ин қади шуна мекунам. Хоб, баъди, мисол, мана хел маводҳо ҳастанд, маводҳо ҳастанд, иёро, мисол, ба ин маводҳо вай мекунам. Мана ира ай пушти соат як бародар табрик кардаги, вай додаги, барои риши зебом амира гирифт, харид ай соат, ай соати Макка, ишам ай Маккатулло ай. Хоб, дод, гуфт, ки бисёр риши суннатӣ дори. Авай бародар, ана Валиҷон мегӯян, як бародари афғон, бисёр мо суҳбатҳо мекунем. Хоб, мана ира як бародари дига, хай, барои чи, ана хушбӯӣ. Яъне чӣ гуфтани ҳастем? Саҳар қатӣ бояд, вақте ки мо намози ҷумъа мерем, бояд одамои ришдор, риши калон доранд, шумо ришода аҳамият битиҳед, ришода аҳамият битиҳед. Ман медонам, ки мӯйсафед ҳастам, хеле мӯйсафед риши калон дорад, риши зебо дорад, не ки дар дуруни ришиш донаҳои биринҷи ошай, наскай, нахитай, бисёр бад, бисёр ваш накунам. Риш ҳам хел, мисол, тамоман чиркинай. Ришам бояд мо тозаву озода нигоҳ бидорем ку, суннатай ку, суннати ҷаноби расулае, ки бояд мо хушбӯӣ кунем, оббозӣ кунем, хушбӯӣ кунем, нохунҳоро бигирем, тамоми мӯйҳои зиёдатиро бигирем, ба намозгоҳ, ба намози ҷумъа бирем. Намози ҷумъа ҳаҷи мискиноай. Ино нафароне, ки мисол пул надоред, пайса надоред, шароит надоред, марҳамат, домло мегӯян ку, ҳаҷи мискино равем, мисол, намози ҷумъаро хонем, мисол, вай мешем. Аллоҳи меҳрубон савобу, мисол, ҳаҷа дар номаи шумо менависа, дар номаи амоли шумо менависа. Барои бародаро, ҷумъа, ҷумъае ки дар Тоҷикистон мегузарад, бовар ки ин хел намозҳои ҷумъа дар ҳамун Маккаи Мукаррама дидагӣ нестам. Фаҳмиди, ин қадар бо тартиб, бо низом намози ҷумъаро мефаҳмӣ, ки дар бораи чӣ сухан рафтеста. Мисол, нам хатибо ҳастанд, хатибои мо, мисол, муфтӣ, анами муфтии худмон Саид Мукаррам як лафзи ширини модарӣ қати сухан мега, ки мегӯ бишинам, гӯш кунам, мисли падар, мисли бобо, мисли бародар, мисол, ба ту насиҳат мекунад. Намози ҷумъа як дарси зиндагӣ аст. Ё ки мерем масҷиди Қатар, манам я бародар ҳастам, мисол, чӣ қадар мавъизо мекунад, чӣ қадар як дарси зиндагӣ аст. Масҷиди Дуарз, мана хатибо Дуарза чӣ қадар, мисол, вай мекунам, ана хатибо хуб баромад мекунанд, ла лафзи ширин қатӣ мефаҳмонам, мисли падаро, мисли падару бародаро, мисол, насиҳат мекунам. Масҷиди, мисол, манаи ана пушти чойхона мегем, масҷиди Чуқайша мегем, масҷиди Ҷавпая мегем, иҷода, мисол, чӣ қадар ана хатибо ҳастанд, мисол, вай мекунанд. Як хатиб ҳаста дар Ваҳдат, Пирмаҳмад, Пирмаҳмад, ҳамин хел, бовар ки, гап мезана, сухан мега, падари хел, падари ман ту ҳам хел насиҳат намекунад. Хуб, дарси зиндагӣ аст. Бисёр қиссо аз Расули Акрам саллаллоҳу салам мекунанд, аз чорёро мекунанд, омада бо доғи имрӯзара, мисол, барои ҷавоно, мисол, вай мекунанд, насиҳатҳо мекунанд. Мо бояд ҳамамон бирем ку, охи бирем, ҳамин вай кунем, ана намозҳои ҷамоата иштирок кунем, як дарси зиндагӣ биомӯзем, як дилмон бояд мулоим шавад, як розу ниёз ба Аллоҳи худ, ба Парвардигор, ба Офаридгори худ бояд мо мекунем. Бо аз уҷа буроем, бояд мо як, яъне ки, хатогиҳоро ислоҳ кунем, як шукрона кунем, шукронаи ватану ин сарзамини биҳиштосо кунем, шукронаи тенҷию амонӣ, амнияту субот кунем. Ман намози ҷамъаро хел мефаҳмам. Чӣ қадаре ки намозҳои, мисол, ҷамъа бисёр шудааста, чӣ қадар мардум, мисол, руҷӯъ ба намозҳои ҷамъа кестанд, бо, мисол, нигаҳ мекунем, ки бо камтум, алҳамдулилло, камтум бо ҳастай, мисол, ҷавоное ки роҳ гум кардан, ҷавоно, мисол, на, гӯш ку, ина як гапи дигар. Мисол, Пирмаҳмад дар Ваҳдат, мисол, доим дар пайи насиҳату маслиҳат, дар пайи ободию дар пайи ҷавононро, мисол, барои рост, барои чӣ кардан, ҳама аз сураи Қуръон, ай ҳадисо, ай ана Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам қиссао мекуна. Хесен амуро чикор кардан, як вақт нигаҳ мекунем, амуро азияту озор додия, план кашидан, чикор кардан, чӣ гапаи худаш? Як касе ки насиҳат мекунад, ту меравӣ, чӣ мекунӣ, озор метӣ. Ё ки, мисол, Саид Мукаррам, мисол, чанд сол пеш, мисол, барои ҳамира чӣ қадар азияту озор додам. Е бача, шумо хеле мусулмоне, мусулмон одаме ки дар бораи дин гап мезанад, мехезем, қативаю санаман мекунем, қативаю бо гапҳои қабеҳ меса, мо озорҳо метиҳем. Охи ман медонам ин шахсиятҳоро, ман Пирмаҳмада мешиносам, кира мешиносам, ана Саид Мукаррама мешиносам, беҳтарин инсонҳоам, раги падар бори насиҳат мекунанд. Чӣ гуфтаен ҳамаё? Абача, ман бисёр эътиқод дорам дар мачитҳо, дар ин хатибо, ё ки мачити дуарз, ҷои хушбоду ҳаво. Фақат иҷада як ана чӣ гуфтанӣ ҳастам, ки хоб, ҳамун меҳнати ҳамун кормандони ГАИ-ра шумо ба назар бигиред, ҳамун мошинора ҷои асосидан, умуман дар территория ҳам мачитҳои ана вай ҷомахонӣ дуртар мошиноро монем. Ҳеҷ гап не, як 5 минут, ана 3 минут, мисол, пиёда, мисол, раҳ бигардем, меян рӯй ба рӯ, рӯй ба рӯ, мисол, мошиноро мемонем. Хай, намози ҷомаа меоянд, ки ҳама, мисол, худшон дар ана фикршон, хаёлшон дар намози ҷомаай, дар розу ниёзай, дар, мисол, хутбахониай, хутбагӯшкиниай. Яке гуфта намеша, як фалокат мешава, як скорый, мисол, мегзара, як мошини пожар мезгара, як мошини, мисол, таъҷилӣ мезгара, охи як мошини залон мезгара, ӯ меояд, мошинора, мисол, тамба мекунед. Чӣ дар кор? Меҳнати, мисол, ҳамун ГАИ-ора вай кардан дар кор. Бисёр барои, мисол, мардуми ҳами шермардои ватан бисёр ҳаракатҳо мекунанд, ки то ба тартиб, ба одоб, ягон, мисол, тамбашави раҳо ягон чи нашава. Мисол, ин қадар меҳнати заҳматҳо мекашанд. Бояд ҳар як қадами мо, ҳар як қадами мо бояд ёрдамчӣ бошем. Мисол, мошиномро бурда дуртар монем, бародароро регулировка кунем, ки мошиношонро дуртар монанд. Барои ҳами чӣ гуфтани ҳастам дар бораи мачитҳо, дар бораи намозҳои ҷомеа? Дар давраи Союз кай буд ҷомеахонӣ? Ҷомеахонӣ кай буд? Кам кам мусфедо мерафтан ҷомеахонӣ, Ҳазрати Мавлоно мерафтан, раҳатӣ мерафтан, баъд уҷа мерафтан уно мадраса. Ӯи территория намозҳои ҷомеа кам буд. Баъд шид, баъд ина чойхонаву ина иҷо иҷо, баъд оста-оста бо инҷа намозҳои ҷомеахонӣ шид. Пеш, солҳои 70-ум, айгиҷо, соли пеши ай 70-ум дар куҷо буд ҷомеахонӣ? Як гапҳое мегӯяд, ки ин ҳозир дар қишлоқ, байни ду қишлоқ як мачити ҷомеахонӣ аст. Ин қадар мо пешрафт кардем, ин қадар исломи азизамо боло боло бардоштаистем. Барои ҳами чӣ гуфтани ҳастам? Меҳнати ҳами одамҳое ки, меҳнати ҳаму роҳбарое ки шуморо ин қадар меҳнат карданд, ин қадар, мисол, намозҳои ҷомеахонӣ, масҷидҳои ҷомеахонӣ, кондитсионеро чӣ қадар қолину чӣ ба қадри ин бирасед, шукронаи Аллоҳи пок кунед. Шукрона чун намекунед? Мачити мо даку, мачити моро соли 70-ум мачида пухол пухол туна кардаги, як палатка. Ҳозир пати қолина намехоҳад, кондитсионеро хунук. Ин қадар пешрафту тараққиёт. Э ҷавон, э ҷавон, гӯш кохи, пига пир мешавад, фаҳмидӣ? Пига тирам, баъд ба оли ба сини соли бобо мерасен, намерасен. Хеле ба як ҳамин тоҷикҳои сарбаланди мо қадимтарин фарҳанг доранд. Фарҳанги ода барои озор додани пиронсол, медонед, чӣ қадар бисёр ба шумо таънаву маълумат мекардам, ки пирони корро шумо озор метиҳед. Ин фарҳанги тоҷикии мо куҷо шид? Ман пир ҳастам, ман мусафед ҳастам, ман чӣ қадар гап мезанам, ягом аз ҳамин 10 минута, мисол, суҳбати ман 1 минут 10 сонияш агар гапи хуб боша, ҳамонро бигӣ, дига ҳама ҳамира мегӯ, ки майли, бобо ака ақлаш кам шуда, ҳами хел гуфт, рафт. Бародаро, зиндаву сарбаланду хонобод бошед. Мо ба қадри ин неъматҳое, ки Аллоҳи меҳрубон ба мо додагия, бояд бирасем. Агар нарасем, фардо рӯзи қиёмат ҳама Офаридгор аз мо шумо мепурсад, ки барои чӣ ман шуморо ин қадар ватани зебо додум, ин қадар масҷидҳои хушбоду ҳаво додум, ин қадар боло қолинои патошон ана меқадарда шумо намоз мехондем, шумо ин қадар, мисол, таҳоратхонаи хушбӯйҳо, беҳтарин хушбӯйҳо дар таҳоратхонаи масҷидҳои намозхония, ин қадар, мисол, мошинҳо додум, ин қадар пешрафту тараққиёт додум, ватани биҳиштосо додум, шумо чо шукрона накардед? Фардо, рӯзи қиёмат, Парвардигор аз мо шумо пурсон мекунад. Инами қа донистум, ман қа гуфтум. Ту зиндаву сарбаланду хона обод бошем.